ассалому алайкум дӯстони гиромӣ, барномаи навбатии футболи осиёро манзури шумо мегардонем. Дар шаҳри душанбе имрӯз бозиҳои даври сеюми ҷоми ассотсиатсияи футболи осиёи марказӣ мавсум ба кафа байни футболбозони то 16 сола идома меёбад. Дастаи мунтахаби мамлакат таҳти роҳбарии Зайниддин Раимов имрӯз бо дастаи мунтахаби Ӯзбекистон қувва меозмояд ва оғози бозӣ соати 21 ба вақти душанбе дар назар аст. Футболбозони мамлакат дар бозии аввали худ дар зарони ин вохӯриҳо бар дастаи мунтахаби Қирғизистон бо натиҷаи 2-0 ғалаба карданд ва метавонистанд ба дарвозаи ин даста голи аз ин ҳам бештар зананд. дар ҳоле ки бозии байни дастаҳои Тоҷикистон ва Қирғизистон баргузор мешуд, дар баробари ин бисёриҳо фикр мекунам ки бозии Ливерпул ва Челсиро диданд, аммо касоне ки ин бозиро надиданд аз бозии зебо хафо монданд. ҳуҷумҳои пай дар пайи футболбозони Тоҷикистон бисёр арзишманду диданӣ буд. ҳуҷумҳои пай дар пайи онҳо аз ҷумла ин зарбаи қотие ки ҳоло мову шумо мебинем аз ҷониби Абубакр Сулаймонов қариб буд ки роҳи дарвозаро боз кунад. ҳуҷумҳо аз ҷониби Билол Бобоев ҳам зебо буданд ва футболбозони дастаи Қирғизистон ба пуррагӣ дар хати муҳофизат бозӣ мекарданд. Бозигарони мо бошанд дар қисми аввал ҳарчанд кӯшишҳои зиёде ҳам карданд, натавонистанд ки ҳисобро кушоянд. Тагай Туголбаев дарвозабони дастаи Қирғизистон ҳам моҳирона бозӣ кард. ҳоло бубинед ин ҳуҷумҳои пай дар пайи шогирдони Зайниддин Раимовро ки бо бозии зебояшон ва бозигузориашон ҳамто надоштанд. ҳоло бубинед пушти пойро инҷо Масрур Ғафуров қариб бо гол анҷом дода буд ва худаш ҳам дар ҳайрат аст ки чӣ гуна муҳофизатгар дар охирин маврид сад гузошт. бозии бачаҳои мо баъди аз Аврупо омаданашон бисёр ҳам зебову ҷолиб буд. қисми зиёди бачаҳое ки дар ҳайати асосӣ дар Аврупо бозӣ карданд имрӯз дар майдон ҳузур надоштанд ва дар дақиқаи 53-ум муҳофизатгари дастаи мунтахаби Қирғизистон ба хатогӣ роҳ дод ва инҷо ҳоло бубинед гузариши хеле зебо аз ҷониби ҳамон Масрур Ғафуров аст ва зарбаи пеналти. Масрур бо зарбаи олияш ҳисобро боз мекунад. Тагай Туголбаев ҳарчанд самти парвози ин тӯбро дид, вале натавонист пеши роҳи онро бигирад. агар гӯем ки футболбозони мо дар ин бозӣ аз худ бисёр ҳам як таассуроти беҳтаре боқӣ гузоштан хато нахоҳем кард. дар ҳама хатҳо ҳам дар ҳуҷум, ҳам дар муҳофизат ва ҳам дар хати миёна онҳо зебо бозӣ карданд. ҳоло аз ҷумла бубиед ин Амирҷон Бақоевро ки чӣ тавр дар ҳамин вохӯрӣ 3-4 нафар муҳофизатгаронро аз худ қафо мегузошт ва бозии зеборо ҳам анҷом медод ва ниҳоят ба Шерафган Саидов муҳофизатгари дастаи мо муяссар шуд ки дар дақиқаи 70-ум голи дуввумро занад ва мо бо ҳисоби 2-0 ба пирӯзӣ расидем. боз дигар ҳолатҳое буданд ки гуфтем бе задани гол анҷом ёфт. ин ҳолатҳо ҳам дар ёди мо нақш бастанд ва мо аз бозии футболбозони дастаи мунтахаби Тоҷикистон хеле баҳра бурдем. гумон буд ки дар бозии оянда бо дастаи мунтахаби Афғонистону Эрону ҳамчунин Ӯзбекистон футболбозони мо бисёр озод бозӣ мекунанд ва метавонанд ки ба пирӯзиҳои нав ба нав ноил шаванд. дар мусобиқаи имсола низ мисли соли гузашта дастаҳои мунтахаби Эрону Ӯзбекистон ва Афғонистон ширкат доранд. чун солҳои пешин се даста Тоҷикистон, Ӯзбекистон ва Эрон даъвогари асосии ҷоми ин мусобиқа ба шумор мераванд. дастаҳои мунтахаби Ӯзбекистону Эронро даври аввал бо ҳам овард. рақобати байни дастаҳои мунтахаби Эрон ва ҳамчунин Ӯзбекистон ҳамасола хеле зебо ва ҷолиб мегузарад ва ҳар ду даста дар баробари якдигар бозии зебову ҷолиб бо тарҳҳои гуногун нишон медиҳанд ва имрӯз ҳам аз ҳамин лаҳзаҳо ин бозӣ орӣ набуд. футболбозони дастаи мунтахаби Ӯзбекистон бо пироҳанҳои сафед ҳастанд ва яке аз ҳуҷумҳои хеле барқворашон дар дақиқаи 42-ум бо голи Беҳрӯз Шукруллоев муҳофизатгар ҷамъбаст шуд ки ҳоло инҷо таҷдид мекунанд. гузариши ниҳоят зебо аст ва зарбаро ҳам бубинед ки бисёр ҳам диданӣ ва хуб буд ва футболбозони дастаи мунтахаби Ӯзбекистон ҳисобро боз карданд. аслан дар асл бибинед
зукрилхон мухторов ҳам инҷо зарбаи зебо зад, аммо футболбозони дастаи мунтахаби эрон зуд ба ин гол ҷавоб гардониданд ва тавонист бозингаре ки нав ба майдон омада буд Али Камоӣ ҳисобро бо зарбаи сар баробар кунад. Ин аллакай нимаи дуюм буд ва дар радифи ин бозӣ чандин бозигароро сармураббии дастаи мунтахаби наврасони эрон иваз кард ва онҳо кори худро карданд. Боз як зарбаи кунҷӣ инҷо ҳам бисёр олию зебо буд. ҳоло бори дигар инҷо дӯстони гиромӣ тамошо мекунем чӣ гуна зарбаи олие ки инро ҳам боз ҳамон бозингари нав ба майдон омада Али Камоӣ ба ҳадаф зад ва ҳисобро 2-1 ба нафъи дастаи мунтахаби эрон намуд. дарвозабони дастаи мунтахаби Ӯзбекистон Муҳаммад Юсуф Собиров қудрате надошт ки ин тӯбро баргардонад, аммо дар поёни қисми дуввум футболбозони дастаи мунтахаби Ӯзбекистон ҳисобро баробар карданд ва дар натиҷа инҷо зарбаи ниҳоят хуби футболбози ин даста таҳти рақами 9 ки дар протоколи бозӣ ҳамчун Амирбек Саидов дард шудааст натиҷаовар шуд ва ҳисоб баробар шуд. дар натиҷа ин дастаҳо бо ҳисоби баробарӣ 2-2 бозиро ҷамъбаст карданд ва ҳарду бо як имтиёз гирифтан қаноат ҳосил намуданд. дастаи мунтахаби Тоҷикистон дар вохӯрии дуввумаш бо дастаи мунтахаби Афғонистон ворди рақобат шуд. гумон буд ки футболбозони мо метавонанд дар ин вохӯрӣ бо натиҷаи бузург пирӯзӣ ба даст оранд, аммо тирашон хок хӯрд ва дастаи мунтахаби Афғонистон бо ҳимояи ниҳоят сазовор ба ҳамлагарони мо имкон надод ки ба задани гол муваффақ шаванд. мо ба бозии зебои футболбозони нафраси Тоҷикистон одат кардем, ҳам дар Аврупо ва ҳам дар бозии аввале ки онҳо доштанд ва имрӯз ҳам гумон доштем ки бар муқобили Афғонистон як бозии зебо нишон медиҳанд, чунки Афғонистон дар бозӣ бо дастаи мунтахаби Ӯзбекистон бо ҳисоби 6-0 мағлуб шуд ва Зайниддин Раимовро мебинед бо шогирдонаш имрӯз метавонанд ҳамин гуна натиҷаро ҳосил кунанд. вале тавре мебинем ҳуҷум аз ҷониби футболбозони дастаи мунтахаби Афғонистон буд. Ҷавод Алокозай ва Муҳаммад Абдулҳадов дарвозабони дастаи мо бо душворӣ ин тӯбе ки зада мешавад бармегардонад. боз як ҳуҷуми дигари футболбозони дастаи мунтахаби Афғонистон. ин навбат Ришод Назарӣ қариб буд ки аз дарвозабони мо пеш гузарад ва тӯбро ворidi тӯри дарвоза кунад. яъне мо ба як шакли назарногирона дар муқобили Афғонистон ба майдон омадем ва бозии зебо нишон дода натавонистем. бибинед ин ҳамун лаҳзае аст ки муҳофизатгарони мо футболбози дастаи мунтахаби Афғонистонро танҳо гузоштанд. як ҳуҷум ҳам доштем. инҷо ҳуҷуме буд ки ҳоло инҷо боз мебинем Масур Ғафуров буд, вале ин ҳолати нобозӣ эълон шуд. бори дигар инҷо дида мумкин аст шояд набуд, аммо доварон инро ҳолати нобозӣ маъни дод карданд ва як ҳолати хубро ҳам истифода набурдем. агар гол мешуд шояд баҳс кардан инҷо гуфтан ё баҳс кардан мумкин буд. қисми аввали вохӯрӣ бек шудани ҳисоб ба поён расид. Зайниддин Раимов якбора чанд бозингарро дар ин росто иваз кард ва хост ки бо иваз кардани бозингарон тарҳи бозии моро дастаи моро дигар кунад, вале ин ҳам коре накард. ҳуҷумҳо ҳарчанд зиёд шуданд, вале манфиаташон бештар набуд аз ҳисоби 0-0. ҳоло инҷо як ҳуҷуми футболбозони дастаи мунтахаби Тоҷикистон аст. бори дигар мо Масур Ғафуровро дидем, зарба ниҳоят хуб иҷро гардид. ҳоло як маротиба дигар на инҷо Масур набуд, балки Муҳаммадҷон Тоҳири Муҳаммадҷонӣ буд ё ки Муҳаммадҷони Тоҳир буд ки қариб буд тӯбро ворид тӯри дарвоза кунад. ҳуҷуми ҷавобии футболбозони дастаи мунтахаби Афғонистон зуд ба амал омад ва дар ин аксулҳуҷум қариб буд ки тӯбро аз дарвоза бигирем. Фарид Гавҳарӣ буд ва дарвозабони мо тавонист ки тӯбро боз дорад. ба ҳамин тартиб дастаи мунтахаби Эрон дар даври дуввум футболбозони Қирғизистонро бо нишондоди 2-0 паси сар гузошт ва ҳамакнун пеш аз даври сеюм Тоҷикистон, Ӯзбекистон ва Эрон бо 4 имтиёзи зинаи аз аввал то сеюмро ишғол мекунанд. Афғонистон бо 2 имтиёз чорум аст. Қирғизистон бо 1 қол дар зинаи охир мавқеъ гирифтааст. мусобиқаи мазкур то 20 май идома меёбад.
чемпионати Тоҷикистон оид ба футбол миёни дастаҳои лигаи олӣ ба даври ҳаштум расид ва имрӯз он бо бозии байни дастаҳои Хуҷанд ва Исаравшан, Истиқлол Регартадаз, Хатлон Равшани Зафаробод ва Файзканд клуби марказии варзиши Артиш шурӯъ гардид. Даври ҳафтум бошад бо шӯру садоҳо ва хатоҳо паси сар шуд. дирӯз кумитаи доварони Федератсияи футболи Тоҷикистон дар ҷаласаи худ таҳти роҳбарии ноиби президенти Федератсия Алишер Урунов довари марказии бозии байни дастаҳои Регартадаз ва Хатлон Хуршед Дадабоевро барои ба хатогии дағар роҳ доданаш аз ҳаққи доварӣ маҳрум кард. Кумитаи доварони Федератсияи футболи Тоҷикистон шикояти бошгоҳи Регартадазро пас аз бозӣ бо тими Хатлон ки рӯзи 15 май дар варзишгоҳи Талко Аренаи шаҳри Тухсузода баргузор шуд ва бо пирӯзии меҳмонон бо ҳисоби 0-1 анҷом ёфт баррасӣ кард ва баъди дидани сабти видеоии бозӣ тасмим гирифт ки зарбаи ҷаримавӣ ба дарвозаи Регартадаз дар дақиқаи 91 хато таъин шудааст ва он бо натиҷаи бозӣ таъсир расонидааст. Бар асоси ин кумитаи доварони Федератсияи футбол тасмим гирифтааст ки довар Хуршед Дадабоевро барои риоя накардани кодекси интизомии довар аз ҳаққи ҳакамӣ дар бозиҳои лигаи олӣ, лигаи якум ва ҳамчунин чемпионати Тоҷикистон миёни ҷавонон аз 3 давр маҳрум кунад. дар даври ҳафтуми мусобиқоти имсола аввалин хетрик дар лигаи олӣ ба қайд гирифта шуд. Дилшод Бозоров, собиқ бозингари дастаи Хуҷанди Хуҷанд, ки имсол шарафи Эсхатаро ҳимоя мекунад, номи худро дар таърихи мавсими соли 2022 ҳамчун аввалин бозингари сеголзада ва ё хетрик карда сабт кард. Дилшод Бозоров соли гузашта дар ҳайати дастаи Хуҷанд ба дарвозаи ҳарифон 12 гол зада дар 25 бозии даста ширкат кард ва 1933 дақиқа дар майдон бозӣ намуд. 4 маротиба беҳтарин бозингари вохӯриҳо эълон гардид ва Хуҷанд имсол аз хизмати ин бозингар даст кашид ва шартномаашро ба дарозон набурд. ин голи панҷуми Дилшод Бозоров дар мавсими имсол аст. то ин дам ӯ ба дарвозаи Регартадаз ва Равшани Зафаробод 1 голи зада ҳоло бо Шарафҷон Солиҳов дар садри нишонзанҳои лиги олӣ қарор гирифтааст. ёдрас мешавем ки бозии байни дастаҳои клуби марказии варзиши Артиш ва Эсхата бо пирӯзии бонкчиён бо ҳисоби 1-4 хотима ёфт ва Эсхата дар зинаи ҳафтум ҷойгир шудааст. дар бозии байни дастаҳои Истиқлол ва Хуҷанд беҳтарин нишонзани соли гузаштаи лигаи олии Тоҷикистон Манучеҳ Ҷалилов аввалин голи худро дар мавсими нави футбол ба номаш сабт кард. албатта ин оғози тӯбҳои Манучеҳ хоҳад буд, зеро Манучеҳ Ҷалилов ҳамагӣ дуввумин бозии худро дар мавсим бо Истиқлол доир намуд ва дар лигаи чемпионҳои Осиё ҳам голе зад. Манучеҳ Ҷалилов дар мавсими соли гузаштаи футбол ба дарвозаи рақибон 18 гол зада дар мавсими соли 2015 ва 2016 низ унвони беҳтарин нишонзаро ба даст оварда буд. вохӯрии байни дастаҳои Истиқлол ва Хуҷанд ки бо бартарии футболбозони соҳили сиргузашт бо натиҷаи 1-1 анҷом ёфт ва Ҷаҳонгир Эргашев муаллифи гол гардида дуввумин тӯби худро дар мавсим ба самар расонид. баъди анҷоми даври ҳафтум яке аз бозигарони шинохтаи мамлакат узви дастаи мунтахаби Тоҷикистон ва Истиқлоли Душанбе Искандар Ҷалилов фаъолияти футболиашро ба анҷом расонид. Искандар аз соли 2019 шарафи дастаи Истиқлолро ҳимоя карда дар ҳайати дастаи мунтахаби Тоҷикистон 23 вохӯрӣ анҷом додааст. баъди лат бардоштанаш дар яке аз бозиҳои дастаи мунтахаби мамлакат дар соли 2021 Искандар ҷарроҳӣ шуд ва осебҳо ӯро маҷбур карданд ки ҳунарнамоиро дар майдонҳои футбол ба охир расонад. дар даври ҳафтуми чемпионати мамлакат 13 тӯб зада шуд. ба ғайр аз он ки Дилшод Бозоров хетрик кард, ба Шавкати Ҳотам аз дастаи Файзканд мушарраф шуд ки дар бозии сафарии дастааш дар муқобили Равшани Зафаробод 2 тӯбро ба номи худ сабт карда ба маънои дигар дубл намояд. Амирҷон Сафаров ва Бахтовар Зокиров ҳам ҳисоби голҳояшонро дар мавсими имсола боз карданд. Шарафҷон Солиҳов дар вохӯрӣ бо Эсхата панҷумин голашро ба дарвоза зада ба садри ҷадвали нишонзанҳо баромад. боз як бозингари собиқи Хуҷанд дар ҳайати Эсхата дар мавсими имсолаи футбол голи чорумашро ба нишон расонид ва ӯ Санҷар Рехсибоев мебошад ки тӯби чорумро ба дарвозаи клуби марказии варзиши Артиш равон кард. ин бозингари ӯзбектабори Эсхата ҳоло голҳои боқимондаро дар бозиҳои оянда хоҳад зад. ин голи дуввум дар даври ҳафтум мебошад ки аз зарбаи пеналтӣ иҷро шуд. то ин вохӯрӣ дар бозии байни дастаҳои Регартадаз ва Хатлон Нуриддин Ҳамроқулов як пеналтии дигарро ба нишон расонида буд. дар даври ҳафтум 23 корти зард ва 1 корти сурх ба бозингарон нишон дода шуд.
мавлонҷон исмоилов аз дастаи равшани зафаробод барои хатои дағал яъне охирин умеди аз гол наҷот додан корти сурхро ба худ мансуб гардонид. дӯстони гиромӣ, аз 1 июн дар ҷумҳурии Ӯзбекистон бозиҳои ниҳоии чемпионати Осиё байни ҷавонони то 23 сола бо ширкати 16 даста шурӯъ мегардад, ки бори аввал дар таърих дастаи мунтахаби ҷавони Тоҷикистон низ дар он иштирок менамоянд. Футболбозони мо дар гурӯҳи Д якҷоя бо дастаҳои мунтахаби Арабистони Саудӣ, Ҷопон ва Амороти Муттаҳидаи Араб барои ду роҳхат мубориза мебаранд. Аз ҳамин хотир дар барномаи имрӯза шиносоии худро бо дастаи ин гурӯҳ оғоз мекунем ва дастаи мунтахаби Арабистони Саудӣ яке аз довталабони асосӣ дар гурӯҳи мост ва онро мо манзури шумо мегардонем. дастаи мунтахаби Арабистони Саудӣ дар мадори бозиҳои 23 солаҳо ду маротиба дар ҳамин росто ба комёбӣ ноил шудааст. Ин 2014 ва 2018 буд ки то вохӯриҳои 4-1 финал расидааст ва ин ҷо футболбозони дастаи мунтахаби Арабистони Саудӣ дар гурӯҳе бозӣ карданд, ки ин ҷо Кувайт, Бангладеш ва дастаи мунтахаби Ӯзбекистон ба ҳайси меҳмон ҳам иштирок кард ва дар аввалин лаҳзаҳо футболбозони дастаи мунтахаби Арабистони Саудӣ ба сафи пеш баромаданд дар муқобили дастаи Ӯзбекистон, ки берун аз озмун дар бозиҳои интихобӣ ишғол кард. хуб дар ин бозӣ Ҳамид Абдуллоҳ Алғанам ҳисобро боз кард ва баъдан дар ин вохӯрии футболбозони дастаи мунтахаби Ӯзбекистон ҳам тавонистанд, ки ҳисобро баробар намоянд. Ин голе, ки ҳоло зад Ҷасурбек Ҷалолиддинов буд, баъдан Отабек Ҷурақузиев ҳам як тӯбро зад ва аз дастаи мунтахаби Арабистони Саудӣ Абдулмуҳсин Абдуллоҳ Алқаҳтонӣ тӯбро ба самар расонид. Аммо мо чизи дигарро гуфтанӣ ҳастем. Дастаи мунтахаби Арабистони Саудӣ дар ин росто дар соли 2022 бозиҳои зиёди дӯстона гузаронид, аз ҷумла бо Қатар бозиаш бо ҳисоби 2-1 бо музаффарият ҷамъбаст шуд. бозии дигарашонро моҳи феврал бо ҳамин даста баргузор карданд, ки бо натиҷаи 2-2 буд. боз бо Ӯзбекистон бозӣ карданд, моҳи март бо ҳисоби 2-0 пирӯз шуданд. Ироқро бо ҳисоби 2-1 мағлуб карданд ва як вохӯриашон бо дастаи мунтахаби Ҷопон бо пирӯзии ҷопониҳо ҷамъбаст шуд. Ин дар ҳоле аст, ки дастаи мунтахаби Арабистони Саудӣ дар ҳайаташ аз ҳама бештар бозигарони Ал-Аҳли Арабистони Саудиро дорад. дар ин бозиҳо ба мо бозигари шинос аз дастаи Ал-Ҳилол Ҳамад Алиями ҳам дар ҳамин даста бозӣ мекунад. хуб ба як маъно зиёде гузаштааст, ки дар бораи чемпионатҳои кишварҳои Осиё бозӣ мекунад. шурӯъ мекунем аз чемпионати Ӯзбекистон, ки ҳоло навбаҳори эҳсони панҷшанбе дар зинаи аввали ҷадвали мусобиқот баъди 9 давр қарор гирифтааст. Навбаҳор дар бозии гузашта бо Нефтчии Фарғона натиҷаи мусовии 0-0-ро бар ҷой гузошт. бозӣ аз ҳама серголи даври гузашта бӯни дастаҳои Насаф ва Қизилқум сурат гирифт, ки мо онро интихоб кардем. ба хотири он мо бозии байни дастаҳои Насаф ва Қизилқумро гирифтем, ки дар ин вохӯрӣ 5 гол ба самар расонида шуд ва ҳоло шумо маҷмӯи ин голҳоро мебинед. хуб голи аввале, ки футболбозони дастаи Насаф заданд, аз ҷониби Ҳусайн Нурчаев сурат гирифт. сипас Саидов дар дақиқаи 20 ҳисобро боло сохт. Бозоров ҳам ин ҷо аз худ нақш гузошт. Алиқулов ҳам ва дар охир Иван Салавёв аз пеналти голи панҷумро зад. барои чӣ мо ин голҳоро ба шумо гуфтем? Ба он хотир, ки мо хостем дар бораи ин бозиҳое, ки дар кишвари Ӯзбекистон мегузарад, шумо бештар маълумот гирифта бошед. дастаи бунёдкоре, ки дар он Давронҷон Эргашев боз як бозингари дастаи мунтахаби Тоҷикистон бозӣ мекунад. дар ин росто дар ин давр бозии худро бо Металлурги Бекобод бо ҳисоби 1-1 мусовӣ анҷом дод ва аллакай дар бораи бозии навбаҳор бо Нефтчӣ гуфтем, ки 0-0. ин ҷо капитани дастаи мо, яъне капитани дастаи бунёдкор, бозингари дастаи мунтахаби Тоҷикистон Давронҷон Эргашев ҳамеша дар ҳайати даста ҳаст. аммо набудани дар навбаҳор набудани эҳсони панҷшанбе моро хеле ҳам диламоро гирифтааст ва намедонам барои чӣ ба майдон намеояд. ва ин ҷо бояд гуфт, ки аз нигоҳи радабандӣ навбаҳор дар ҷои аввал аст. дар 9 бозӣ 5 ғалаба ба даст овардааст, 2 мусовӣ дорад, 2 бохт
натиҷаи тӯпҳояш 10-6 ки ҳоло шумо мебинед бо 17 имтиёз дар зинаи аввал аст. хуб насаф агмк пахтакор ҳанӯз дар ҷойи шашум мавқеият дорад. дар чемпионати қирғизистон дар мавсими нави футбол шумораи дастаҳо зиёд гардид. имсол дар чемпионати ин кишвар 10 даста мисли тоҷикистон ширкат менамояд ва солҳои гузашта шумораи дастаҳо ба 8 адад баробар буд. ҳоло баъди 10 дар дастаи абдишата бо касби 20 имтиёз песаф аст. нисбат ба солҳои қаблӣ алай ва дордой мавқеи худро аз даст доданд. ҳоло дар ҷадвали ин мусобиқа ки ҳоло идома дорад мо онро пешкаши шумо мегардем. дар лигаи бартари ҷумҳурии исломии Эрон истиқлоли шаҳри Теҳрон дар зинаи аввали ҷадвали мусобиқот аст. Персеполис ки дар ҳайати он ду нафар бозигарони Тоҷикистон Ваҳдат Ҳанонов ва Манучер Сафаров бозӣ мекунанд дар мавқеи дуввум қарор дорад. алҳол футболбозони кишвари он ки узви дастаи мунтахаби Тоҷикистон мебошанд дар ҳайати даста кам ба майдон меоянд. дар ин бора маълумоти бештарро дар барномаи оянда интизор шавед. дар ҳамин ҷо барномаи имрӯзаи худро ба поён мерасонем. мақсади барномаи мо тарғиби футболи Тоҷикистону Осиё аст. ҳар ҳафта дар ин рӯз ва дар ин соат барномаи моро интизор шавед. боқӣ сеҳатмандию пирӯзии шумо орзуи мост. хайр, худро эҳтиёт кунед.